рӯзатон ба хайр ва пурфайз бошад корбарони гиромии озоди видео. умедворем дар ҳар куҷое ки ҳастед хубу саломатед ва албатта ҳамроҳ бо радиои озодӣ ки пайваста талош мекунад шуморо дар ҷараёни хабарҳои тоза бигзорад. соат ба вақти Прага ба вақти Москав 12 ва душанбе 14 аст ва ман Шалои Гулхоҷа дар хизмати шумо азизон қарор дорам. рӯзи 13 январ созмони бонуфузи оммии ҳуқуқи инсон Human Rights Watch гузориши солона оид ба вазъи озодиҳо дар сатҳ кишвари ҷаҳонро муаррифӣ кард. дар бахши Тоҷикистон аз як соли дигари бад дар кишвар ёдоварӣ шудааст. Тоҷикистон ба қавли муҳаққиқони созмон бо зиндонӣ кардани мунаққидони ҳукумат аз ҷумла фаъолони мухолифон ва журналистон идома дода онҳоро бо ангезаҳои сиёсӣ ба зиндон андохтааст. дар гузориши дидбони ҳуқуқи башар омадааст ҳукумати Тоҷикистон озодии баён, ҷамомат ва озодии диниро аз роҳи ҷорӣ кардани сензураи қавӣ дар интернет маҳдуд кардааст. дар ин бора мо дар барномаи хабарӣ бароятон бо тафсил маълумот хоҳем дод. достони ҳисор дар нисбати Маҳмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократ ва яке аз фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ парвандаи дигар бо ҷурми даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани фаъолияти экстремистӣ боз намудааст. қаблан дар моҳи ноябри соли гузашта дар нисбати ӯ бо гумони авбошӣ парванда кушода шуда буд ва ҳоло Маҳмурод Одинаев дар боздоштгоҳи муваққатӣ қарор дорад. наздикони ӯ ба радиои озодӣ гуфтанд ки 14 декабр дӯстони як ҳафта қабл хабари боз карда шудани парвандаи дигар бо ҷурми амали тундравиро додааст ва онҳо бо ин иттиҳом розӣ нестанд. вазорати меҳнати Русия маъни эҳтимолии кори муҳоҷирон дар таксирониро баррасӣ мекунад. нисбати шаҳрвандони хориҷие ки барои кор ба Русия мераванд имкони ҷорӣ шудани маҳдудият дар фаъолияти таксӣ вуҷуд дорад. Андрей Анохин, яке аз вакилони маҷлиси қонунгузории Санкт-Петербург, ба вазири меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии Русия пешниҳодро ироа кардааст ки таксиронии муҳоҷирон манъ карда шавад. чунин маҳдудият дар шароити пандемияи коронавирус барои бо кор таъмин намудани шаҳрвандони Русия мусоидат мекунад, гуфтааст вакили рус. ӯ ҳамчунин дар ин пешниҳодаш ба афзоиши шумораи садамаҳои нақлиётӣ бо ширкати муҳоҷирони таксирон дар роҳҳои Русия ишора кардааст. Анохин гуфтааст дар соли 2019 шумораи садамаҳо 60% ва мизони марг бар асари он 41% бештар шудааст. чунин вазъият аксаран ба он вобаста карда мешавад ки муҳоҷирон дар бештарин маврид бидуни истироҳат ва хоб таксиронӣ карда, дар баъзе маврид пушти чамбари мошин хобашон мебарад ва таҳдиди садамаҳои нақлиётиро ба вуҷуд меорад. ба ҷуз ин аз ҷониби онҳо парвандаҳои зиёди вайронкунии кодекси ҷиноятии Русия сабт шудааст, хулоса мекунад вакили рус. додгоҳи шаҳри Турсунзода сокини ин шаҳр Абдулло Ҳаитовро бо гуноҳи узвият дар ҳаракати динӣ дар Тоҷикистон мамнӯи Салафия ба 5 солу 6 моҳи зиндони низомаш сахт маҳкум кард. достони кулли Тоҷикистон мегӯяд Абдулло Ҳаитов давоми солҳои 2010 то 2020 ҳангоми дар муҳоҷирати корӣ дар Русия будан аз аъзоёни номаълуми Равияи Салафия таълимоти динӣ омӯхта онро қабул ва ҷонибдорӣ кардааст. гуфта мешавад баъди бозгашт ба ватан маҳкум шуда тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ барои пайвастан ба ин равия ташвиқот мебурдааст. назари маҳкумшуда ва наздикону адвокати ӯ ба ин ҳукми додгоҳ дар даст нест. фаъолияти Салафия дар Тоҷикистон соли 2019 расман манъ шуд. дар пайи ин даҳон нафар аз пайравони Салафия маҳкум ба зиндон гардида садҳо нафари дигар тарки Тоҷикистон карданд. маҷлиси намояндагони Амрико бори дуввум ба Доналд Трамп, раиси ҷумҳури феълии ин кишвар, нобоварӣ ё импичмент эълон кард. дар таърихи Иёлоти Муттаҳида Трамп нахустин раиси ҷумҳурест ки 2 бор аз сӯи маҷлиси намояндагон барояш изҳори нобоварӣ мешавад. маҷлиси намояндагони Амрико дирӯз бори дуввум Доналд Трампро бо иттиҳоми таҳрик ба шӯриш импичмент кард. аз ин қарор 232 аъзои маҷлиси намояндагон тарафдорӣ карда 197 каси дигар зидди он рай доданд. демократҳо ки дар маҷлиси намояндагон бартариро дар даст доранд, Доналд Трампро ба он гунаҳгор мекунанд ки тарафдоронашро барои ҳамла ба бинои Капитол дар рӯзи 6 январ таҳрик додааст. дар натиҷаи ин ҳамла 5 нафар аз ҷумла як афсари полис кушта шуданд. аз эълони нобоварӣ ба Доналд Трамп на танҳо демократҳо балки чанд узви маҷлиси намояндагон аз ҳизби ҷумҳурихоҳ низ ҳимоят карданд. баъд аз тасвиби эълони нобоварӣ дар маҷлиси намояндагони Амрико, акнун бояд сенати он кишвар тасмим бигирад ки Трамп барканор шавад ё ин ки дар мақомаш чанд рӯзи дигар боқӣ бимонад. қарор аст рӯзи 20 январ Ҷо Байден ба ҳайси раиси ҷумҳурии Амрико савгандиёт карда корашро дар Коხи Сафед оғоз кунад.
кормандони милиса дар шаҳри хуҷанд 3 нафарро бо гумони дуздӣ аз 7 терминали пулгузаронӣ боздошт карданд. раисати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғ гуфт бародарон Сайҳун ва Абдумаҷид Абдумановҳо ва шарики онҳо Суҳроб Ҷураев давоми моҳи декабри соли гузашта ба воситаи асбоби мехкашӣ сарпӯши 7 терминал дар маҳаллаҳои гуногуни Хуҷандро кушода, аз ин терминалҳо аз 2760 то 12000 сомонӣ пулро ба яғмо бурданд. ба зидди ин 3 нафар бо иттиҳоми дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. Алексей Навалний, як мунаққиди шадидлаҳни Кремл, ки ҳоло дар Олмон бо табобати баъди заҳролудшавӣ машғул аст, дар Твиттер хабар дод, ки ният дорад рӯзи 17 январ ба Русия баргардад. Навалний моҳи августи соли 2020 баъди он ки дар ҳавопаймои Русия заҳролуд шуд, барои наҷоти ҷонаш ба беморхонаи Берлин фиристода шуд. Санҷишҳои лабораторӣ анҷомшуда дар Олмон, Фаронса ва Шветсия тасдиқ карданд, ки Навалний бо заҳри низомии нави новичок заҳролуд шудааст. Ин хулосаро созмони байналмилалии манъи силоҳҳои кимиёӣ содир кард. Навалний президенти Русия Владимир Путинро дар ташкили ин ҳамла айбдор кард. Кремл бошад дар навбати худ ин иттиҳомотро рад мекунад. дар душанбе аз ҳафтаи оянда хатсайри нави троллейбусро фаъол мекунанд. ба гуфтаи шаҳрдорӣ, хатсайри нав аз маҳаллаи Зарафшон то фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар бар мегирад. дар масири нав троллейбусҳои беноқил барои мусофирон хизмат расонда, пардохти ҳаққи роҳгиро тариқи корти нақлиётӣ сурат мегирад. Троллейбусҳои нави истеҳсоли Беларус ҳам тавассути барқ ва ҳам ба таври автономӣ метавонанд ҳаракат кунанд. ин нави троллейбусҳои муосиру замонавӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ бори аввал дар моҳи майи соли 2018 дар шаҳри Душанбе ба раво оғоз карданд. шаҳрдорӣ нақша дорад дар давоми сол беш аз 30 адад чунин троллейбусҳоро харидорӣ намояд. дар айни замон ба қавли манба соли гузашта пандемия боиси кам шудани ҳаҷми мусофиркашонӣ дар пойтахт гардидааст. соли 2020 тавассути нақлиёти ҷамъиятӣ ба тақрибан 245 миллион нафар мусофирон хизмат расонида шуд, ки дар қиёс ба соли 2019 8.3% камтар мебошад. Тоҷикистон бо Фаластин дар робита бо ҳамкориҳои соҳаи илм ва таҳсилоти олӣ созишнома имзо кардааст. ҳукумати Тоҷикистон бо судури як қарор таҳри созишнома миёни Тоҷикистон ва давлати Фаластин дар робита ба ҳамкорӣ дар арсаи таҳсилоти олӣ ва тадқиқоти илмиро тасвиб кард. ҳукумат ба вазорати хориҷӣ дастур додааст, ки аз номи Тоҷикистон ин созишномаро бо Фаластин имзо намояд. муносибатҳои расмии дипломатӣ миёни Тоҷикистон ва давлати Фаластин аз соли 1992 барқарор шуданд. Тоҷикистон қаблан изҳор доштааст, ки ҷонибдори сулҳи одилона, пойдор ва доимӣ дар ховари наздик аст. Тоҷикистон бар ин назар мебошад, ки сулҳ танҳо дар сурати амалӣ гардидани қарори имконпазир буда метавонад, ки бар ҳамзистии осоиштаи ду давлати мустақил Фаластин ва Исроил устувор гардидааст. ҳукумати амрико гуфт воридоти пахта ва маҳсулоти помидорӣ аз вилояти Шинҷон уйғури Чинро манъ мекунад. ин қарори амрико талоши дигаре барои фишор ба ҳизби коммунистӣ аст, ки онро ба табъизи ҳуқуқи уйғурҳо ва дигар ақалиятҳо муттаҳам мекунанд. идораи гумрук ва муҳофизати сарҳадҳо дар амрико рӯзи 13 январ гуфт, ки мақомот бо истифода аз салоҳиятҳои худ маҳсулоти воридотӣ аз Шинҷону уйғурро мусодира мекунанд. дар баёнияи ин идора омадааст, ки дар натиҷаи таҳқиқ маълум карданд дар истеҳсоли ин маҳсулот аломатҳои кори маҷбурӣ, таҳдиду тарсонидан, напардохтани музди кор ва шароити бади иқомати коргарон дида мешавад. вазорати умури хориҷии амрико мегӯяд, дар чин бештар аз 2 миллион нафар аз ақалиятҳои уйғур, қазоқҳо ва дигар ақалиятҳои мусулмонро дар урдугоҳҳои таълимӣ зӯран нигоҳ доштааст. сухангӯи вазорати умури хориҷии Чин дирӯз гуфт, ки иддаҳо дар бораи истифода аз кори маҷбурӣ дар Чин сохтаву бофтаи муассиса ва шахсони муайян дар кишварҳои ғарбӣ аст ва онҳо касеро маҷбурӣ кор намефармоянд. хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии ҳайати шафқат бори нахуст сомона ва замимаи мобилии раҳнамои муҳоҷиро фаъол карданд. замимаи мобилӣ фарогири муҳимтарин маълумот ва ахбор барои муҳоҷирон буда аз 3 қисми таркибӣ иборат аст, яъне қабл аз муҳоҷират, дар давраи муҳоҷират ва баъд аз он. баъди боз шудани марзҳо ва озими муҳоҷирати корӣ шудани садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон, ин замимаи мобилӣ метавонад роҳнамои хубе ба ҳангоми сафар ба кишвари қабули муҳоҷирон бошад. бо дар назардошти кишвари аслӣ қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон ин Русия аст. дар ин замима куллияи тағйирот дар қонунгузории он кишвар барои муҳоҷирон зикр шудааст. ҳамзамон тавассути ин замима муҳоҷирон дар маҳалли иқомату кори худ дар Русия метавонанд бо масъулини намояндагии дипломатии Тоҷикистон ва хадамоти муҳоҷирати кишвар дар тамоси доимӣ бошанд.
خب چون از مرزها گفتیم و این ضمیمه طوری هم گفتیم بعد آن میتواند استفاده شود و قلای باشد که مرزها باز شوند، ولی تا به همین لحظه ها در رابطه با برقرار نمودن پروازهای دومی بین تاجیکستان و روسیه و اینکه باز شدن مرزها از تاجیکستان با کشورهای دیگر یگان خبری تازه نیست و میدونم که سوالهای اکثریت شما در همین باره است و اگر معلوماتی نوی در این باره شد ما حتما شما رو در جریان میگذاریم. رئیس ولایت ختلون به زنی که با کودکش در شهر بختر در یک تهخانه بدون عادی ترین شرایط زندگی میکرد خانه توفه کرده است. ناصر جان مامورزاده سخنگوی رئیس ولایت ختلون گفت حالا چمنگل بویمراد و ساکن 39 ساله بختر و پسر 5 سالش یوسف جان صاحب خانه یک حجرگی شدند. همچنین این زن با جای کار تامین شده است. چمنگل بویمراد و که معیوب گروه سیوم است قبلا در تهخانه یکی از بناهای بلندوشونه در کسبه 14 شهر بختر زندگی میکرد و نوار زندگی سختی او در شبکه‌های اجتماعی نشر شده و واکنش‌های زیادی را در پی داشت. خب بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برای شما درباره قرب اسعار خارجی معلومات میدیم. بانک ملی نرخ $1 را امروز 11 سومانی و 30 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 76 درم مقرر کرده است. امروز 1000 روبل روسی 152 سومانی و 40 درم نرخ دارد. سپاس میگویم بینندگان عزیز که تا این لحظه ما را تماشا کردید. خبرهای بیشتر از این را در برنامه خبری میتوانید ببینید. 3 ساعت پس در بخش مستقیم. تا اون دم برای کار و خود را احتیاط کنید.